ноҳия ҳаҷми умумии 3 соли маҳсулоти кишоварзӣ 200 миллиону 647 ҳазар 3000 сомониро ташкил додааст ки 125 миллиону 629 ҳазар 2000 сомонӣ ба соҳаи растанипарварӣ ва 75 миллиону 18 ҳазар 1000 сомонӣ ба соҳаи чорводорӣ рост меояд. мувофиқи таҳлилҳои оморӣ суръати афзоиш нисбат ба соли гузашта 1.4% мебошад. бояд гуфт ки дар ноҳияи ДЕВАШТИЧ ба масъалаи васеъ намудани майдонҳои кишт таваҷҷӯҳи хоса зоҳир гардида, сол аз сол масоҳати заминҳои корам васеъ гардонида мешавад. феълан масоҳати заминҳои корам дар ин ноҳия ба 36569 гектар баробар мебошад ки 12660 гектарро заминҳои обӣ ташкил медиҳанд. кишоварзони ноҳияи ДЕВАШТИЧ аз иқлими мусоид самаранок истифода бурда, кишту парвариши зироатҳоро васеъ ба роҳ мемонанд. ҳамин аст ки саҳми онҳо дар таъмини амнияти озуқаворӣ дар мамлакат сол аз сол меафзояд. лозим ба зикр аст ки вобаста ба шароити иқлимӣ ҷамъоварии ҳосили ғалладонагиҳо аз ҷумла гандум дар ин ҷо ҳанӯз идома дошта, кишоварзон умед бар он доранд ки дурнаморо аз нақша бештар иҷро хоҳанд кард. аксари хоҷагиҳои кишоварзии ноҳия зиндагии худро аз ҳисоби картошкапарварӣ пеш мебаранд. дар ҷамоати деҳоти исмоили сомонии ноҳия ки масоҳати заминҳои корамаш ба 3747.5 гектар баробар аст, 254 хоҷагии ҷамъиятӣ фаъолият намуда, қисмати бештари заминҳоро картошкаи хушсифат ва гандум киш намудаанд. аз хоҷагиҳои ин деҳот кишоварзон ҳамасола садҳо тонна картошка истеҳсол намуда, онро ба бозорҳои вилоятиву ҷумҳуриявӣ ба фурӯш мебароранд. заминҳои бекорхӯбида ба гардиши кишоварзӣ ворид карда шуда, аз ин ҳисоб ҳаҷми истеҳсоли маҳсулот сол ба сол афзун мегардад. соли равон дар ҷамоати исмоили сомонӣ мо зиёда аз 1509 гектар кишти картошки хушсифат кишт карда шуд. бар замин дар заминҳои маҳалли аҳолинишин 252 гектар кишт карда шуд ки ҳоло картошка дар бозори шаҳри душанбе фиристода истодаем. дар ҳудуди ҷамоати мо соли равон 1168 гектар кишти тирамоҳӣ гузаронда шуд. бар замин наздик ба 700 гектар кишти баҳории ғалладона гузаронда шудааст. ҳозир ҷамъоварии ғаллаго идома дорад. ғаллаҳои тирамоҳӣ аз 50 то 70 центнер ҳосил дода истод. ин навъҳои краснодар 99, старшина, москов 39 кишт карда шудааст. ҷави баҳории мо зиёда аз 30-35 центнер ҳосил дода истодааст. соли 2021 дар ҳудуди ҷамоат наздик ба 45 000 тонна картошка ҷамъоварӣ карда шуда буд. ин сол мо киштро зиёда аз 170 гектар зиёд кардем. ин сол аз 50 000 тонна зиёд картошки хушсифат тайёр карда мешавад. ҳамин ҳосили картошки мо ё картошкаи тирамоҳӣ мебошад ки зиёда аз 50 000 тонн картошка захира карда мешавад. дар давоми 11 моҳи сол мо ба шаҳри душанбе, ноҳияи тобаи республика ва вилояти суғд бо картошкаи алосифат таъмин менамоем. ҳосилнокии картошкаи мо ҳамин сол зиёда аз 350-450 центнерро худохоҳ ташкил медиҳад. ба гардиши кишоварзӣ дар овардани заминҳои бекорхӯбида ва шур аз вазифаҳои муҳими соҳа ба шумор меравад. кишоварзони ноҳияи ДЕВАШТИЧ дар ин самт кӯшишҳои зиёд ба харҷ медиҳанд. натиҷаи ҳамин талошҳост ки дар ноҳия сол аз сол масоҳати заминҳои корам васеъ гардонида мешавад. дар мавсими баҳорӣ дар хоҷагиҳои ҷамъиятиву деҳқонии ноҳия дурнамои кишти картошка дар майдони 4900 гектар пешбинӣ гардида буд. деҳқонони ноҳия бо азму талошҳои худ ин нақшаро бештар иҷро карданд. агар аз як тараф мусоид омадани боду ҳаво ба деҳқонони ноҳияи ДЕВАШТИЧ барои кишту парвариш ва ба даст овардани ҳосили хуб шароитро фароҳам оварда бошад, аз ҷониби дигар обёрии заминҳо низ барои афзоиш додани ҳаҷми маҳсулоти кишоварзӣ мусоидат кардааст. дар заминҳои хоҷагии деҳқонии демнора мувофиқи дастури супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баҳри таъмин намудани бозори озуқавории кишвар саҳм ва кӯшиш кардем ки чоҳҳои амодӣ кофта ба заминҳои хоҷагии деҳқонӣ деҳаи демнора оварда зиёда аз 40 гектар заминҳои 2-3 хоҷагии деҳқонӣ ҳамин деҳаро бо оби полисӣ таъмин намудем. аз он ҷумла худам зиёда аз 4 гектар картошкаҳои навъи сорти галланди ред скарлет ва картошкаи навъи аҳлидин яъне дупоста кишткарда шудагӣ ҳоло картошкаи кишткардаи мо дар айни нашунамо мебошад.
мо дар деҳот ҳаракат мекунем ки дастури супоришҳои асосгузори сулҳи ваҳдати миллии пешвои миллат президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро ба амал татбиқ намуда барои таъмин намудани бозори озуқавории кишварамон ҳамин вақт саҳмгузор бошем. ноҳияи деваштич асосан ноҳияи картошка парвар мебошад. соли ҷорӣ дар майдони 6506 гектар дар ҳамин бахшҳои хоҷагидорӣ кишти картошка гузаронида шудааст. ҳосилнокии картошка аз 350 то 750 сентинерло дар заминҳои алоҳида ташкил медиҳад. дар ноҳия се хоҷагии калонии тухми парвар амал мекунад. асосан тухмиҳои маҳаллӣ дар ин ҷо истеҳсол карда мешавад. картошкае ки мо истеҳсол менамоем зиёда аз 80%-ашро тухмиҳои алосифат ташкил медиҳанд ва ин хоҷагиҳои мо метавонанд тамоми ҷумҳуриро бо тухмиҳои алосифати маҳаллӣ аз қабили аладдин, нури нисо, сомон, овчи ғончӣ ва дигар навъҳое ки ҳосилнокии баланд доранд таъмин намоянд. боғу токпарварӣ яке аз соҳаҳои асосии комплекси агросаноатии ҷумҳурии Тоҷикистон маҳсуб ёфта, ҷиҳати таъмини аҳолӣ бо озуқаворӣ ғанӣ гардонидани сабади истеъмолӣ, таъмини корхонаҳои коркард бо ашёи хом, афзун гардонидани имкониятҳои содиротии мамлакат ва бо кори доимӣ таъмин намудани аҳолӣ мавқеи муайянро ишғол менамояд. иқлим ва боду ҳавои ноҳияи Деваштич барои рушду пешрафти соҳаи боғдорӣ созгор буда, таҷрибаи дар ин муддат андохтаи боғдорони ноҳия бобати ривоҷу равнақи ин соҳа заминаи хуберо фароҳам меоварад. дар доираи татбиқи барномаҳои давлатӣ ҷиҳати рушди соҳаи боғу токпарварӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳия корҳои мушаххас сомон дода шудааст. бунёди боғу токзорҳои нав дар тамоми қаламрави ноҳия бо шиддат идома дошта, дар нимсолаи аввали соли 2022 мувофиқи маълумотҳои омории ҳамагӣ 113 гектар боғу токзорҳои нав бунёд карда шудааст ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 10.1 гектар зиёд мебошад. бунёди боғҳои нав махсусан дар хоҷагии деҳқонии ғаз мушоҳида мешавад. дар хоҷагии деҳқонии ғаз зиёда аз 500 гектар замини кора мебошад. аз он ҷумла токзор 75 гектар, токзор 21 гектар боғ ва дигар зиёратҳои ғалладонагӣ кушта мешавад. шароити иқлим мусоид аст. мана аз 1 гектар ток 60 сентинер ҳосил дода шудааст. дар ноҳияи Деваштич токпарварон кӯшиш мекунанд ки ҳосили ангурро сол аз сол ба маротиб афзоиш диҳанд. миқдори муайяни ҳосили ба дастовардаро онҳо ба бозорҳои ҷумҳурӣ мебароранд. бо ҳамин восита онҳо ниёзҳои истеъмолии худро қонеъ мекунанд ва ҳам дар ғанӣ гардидани бозорҳои ҷумҳурӣ саҳм мегузоранд. ҳаминҷа кор фаъолият мекунем токпарварӣ ангур бо аҳли оилаамон. умумии масоҳати боғомон 60 сотуқ 6-7 намуди ангурҳо ҳаст. ҳусейнӣ, шибирғонӣ, чиллагӣ, нали якдона, обак ва якчанд намуди дигар. аз ҳисоби ҳамин ҳосилнокии ҳамин замин мо зиндагиёмонро мебинем. ҷамъовари ҳосил аз моҳи август стар мешавад. якум чинак пеш чиллагӣ меканем, як бор меканем, баъд аз бо пухтан бо дуюм бор меканем. баъд аз вай то моҳҳои октябр ҳамин ангур пеш қафо пухтан мегирад. пухтагиша канда фурӯхтан мегирем, маизиша маиз мекунем. худи ҳамин қишлоқи ғазантарак мебурорем мефурӯшем ва маркази ноҳия. захира барои зимистон худомонам мекунем, ҳам маиз мекунем. иқлим барои токпарварӣ мусоид аст. токҳои ниҳоят навъҳои бомазза ва нағд мешавад. бунёди ин замини бекораи як қитъаи бекора буд. мо гирифта ина тоза карда байни 5-6 сол ҳамин боға бунёд кардем. муддати мана 20 сол шуд ки мо аз ҳамин замин истифода мебарем, зиндагиёмонро мебинем. вобаста ба иқлим инҷо токро намебардоранд, чӣ намекунанд? барои он ки зимистон инҷа хунук аст, зимистон бояд таги хок кунӣ.
برای از خنک نگاه داشتن با اولی بهار از خاک بیرون میکنی چی میکنی برای اینجا توک بالا برداشته نمیشه این یک اصول یک نوعی توک پروری در جمهوری حساب میخوره боғпарварӣ яке аз шуғулҳои даромадноки кишоварзони минтақаҳои вилояти суғ буда соли гузашта дар корхонаҳои кишоварзию хоҷагиҳои деҳқонии вилоят 774 гектар боғ ва 26 гектар токзори нав бунёд карда шудааст. имсол низ ин иқдомоти созанда бо мароми тоза идома доранд. махсусан дар ноҳияи деваштич боғҳои нав ки бо усулҳои муосир парвариш карда мешаванд бунёд гардида ҳосили меваҷот ба маротиб меафзояд. дар ҷамоати деҳоти муҷун ки аз калонтарин ҷамоатҳои ин ноҳия ба шумор меравад имсол ҳам аз кишти зироатҳо ва ҳам аз боғу токзор ҳосили фаровон ғондошта мешавад. дар ҷамоати деҳоти муҷун 500 адад хоҷагиҳои деҳқонӣ инфиродӣ фаъолият мебаранд ки обҳое ки дар хоҷагии деҳқонӣ истифода мебаранд ҳамаш оби техникӣ мебошад. дурномаи кишти картошка дар ҷамоати деҳоти муҷун 730 гектар ба нақша гирифта буда нақша барзиёд иҷро карда шуд. баъди ғундоштани ҳосили картошкаҳо кишти такрориҳо кишт карда шуда кишти такрорӣ аз рӯи дурнома бошад ҳам барзиёд иҷро карда шуд. ҳосилнокии картошка дар ҷамоати муҷун 400-500 сентнер ташкил медиҳад. ғалладонигаҳо бошад 60-80 сентнер ташкил медиҳад. дар ҷои 730 гектар 100 гектар яъне 90 гектар зиёд иҷро кардем. чӣ хеле ки мана шумо гувоҳ ҳастидтон мана ин хел себи ноку картошкаҳо ҳамаш барои бозори деҳқонӣ дар ҷумхур бошад ҳам мо мебарем ҳаминҷо истиҳсол мекунем. хуҷанд истаравшан бозорҳои пойтахт ҳам мо таъмин мекунем. ҳозир мо қарор дорем ки ин хоҷагии деҳқонӣ эргашали омонов мебошад ки зиёда аз 10 гектар боға ихтироъ кардагӣ. эргашали омонов худаш ина парвариш карда аз ҳамин пайванд кунонда боғҳое ки дар шаҳри истаравшан пайванд мекардагӣ устои худошон оварда худошон чинда кардагиянд ки намуди себҳо ман инҷа крепсон ҳаст, крепсон, симаренка ҳаст, апорт ҳаст. ҳар чӣ хел себҳои худи омонов эргашалӣ аз шаҳри истаравшан аз деҳаи ругун оварда худош пайванд кунондагина. истифодаи заминҳои корам дар ноҳияи деваштич оқилона ба роҳ монда шудааст. кишоварзони ин ноҳия қатори дарахтони боғҳоро низ самаранок истифода мекунанд. аз ҷумла дар хоҷагии деҳқонӣ гадобой қобилов боғҳои нав бунёд шуда намудҳои гуногуни дарахт аз ҷумла навъҳои гуногуни себу нок парвариш карда мешаванд. дар баробари ин деҳқонон қатори дарахтони боғро киш мекунанд ки нашъунамои хуб доранд. ҳамасола аз хоҷагиҳои деҳқонӣ ноҳияи деваштич ҳам меваҳои шаҳадбор ва ҳам сабзавоту полезиҳо ба бозор бароварда мешаванд. асосан дар хоҷагӣ мо ангурпарварӣ, ғалладона ва каму беш картошка киш карда мешавад. ҳосилнокӣ ангур 60 сентнер мебошад аз ҳар як гектар. ҳосилнокӣ ғалладона 15 сентнер. заминҳои мо лалмӣ. аз аби лалмӣ буданаш 15 сентнер мегирем. аз оби 20-22 сентнер ҳосил мегирем. ғалладона. меваям ҳамин 20-30 сентнер мева. себ, нок, олуча ва гелос ҳамин маҳсулотҳо гирифта мешавад. ҳама заминҳои деҳқонон самаранок истифода мебаранд. 2-3 ҳосил мегиранд. ғалла мегиранд. баъд аз ғалла ҷаваримакка, хошоб, карам, помидор, картошка шароит мувосид аст. ҳамин ҳосилҳои мо мегирем. кӯшиш мекунем ки бо оянда зоитоб кара рафта мегирем ҳосилнокия. деҳқонони мо
برای زندگی خودشان مهنت سخت کرده ایستادند. با جناب عالی پیشوای ملت صدها تشکر که به دهقان همه زمین‌های داده زندگیشان و پیش برده ایستادند. همین حاصلایی که ما میگیریم همش نیمه برای زندگی خودشان باشه، نیمه‌ش برای خلق غزانترک و رایون و تپه برده فروخته با فایده خودشان زندگی خودشان رو پیش میبرن. баланд бардоштани маданияти заминдорӣ, истифодаи мақсадноки заминҳои назди ҳавлигӣ ва зиёд намудани масоати заминҳои корам дар ҷумҳурӣ аз вазифаҳои асосии кишоварзони мамлакат ба шумор меравад. ин ҳадафҳо дар ноҳияи деваштич муваффақона татбиқ мешаванд. табиист ки истифодаи оқилонаи замин ба афзоиши ҳаҷми маҳсулоти кишоварзӣ мусоидат мекунад. ин нуктаро сокинони меҳнатдӯсти ноҳияи деваштич хуб дарк мекунанд ва аз ҳар ваҷаб замини корам самаранок истифода мебаранд. сокинони меҳнатдӯсти ин ноҳия дар самти татбиқи яке аз ҳадафҳои асосии мамлакат таъмини амнияти озуқаворӣ кӯшиш ба харҷ дода дар қитъаҳои назиҳавлигӣ низ кишту парвариши зироатҳоро ба роҳ мемонанд. онҳо аз ҳисоби истифодаи мақсадноки ҳамин қитъаҳои замин хароҷоти оилавияшонро таъмин мекунанд. тамоми зироатҳо мавҷуд аст, аз ҷумла картошка, савзи, шалғам, пиёз, мана тамоми намудҳои себ, нок мавҷуд аст. дар деҳаи қалачии арбоб мо бисёр дар хонаҳо рафта чағ задем, дидем тамоми зироатҳои кишоварзӣ аслан мавҷуд аст. дар ҷамоати деҳоти далёни боло ноҳияи деваштич тамоми маҳсулотҳои кишоварзӣ аст. мо дар ноҳия тамоми чизро дар ҷумҳурӣ бошадам таъмин карда метавонем. сокинони деҳаи қалачии арбоб, шахсан ҷамоати деҳоти далёни боло захираи зимистонгузаронӣ хуб доранд. инчунин барои 2 соли оянда сокинони ҷамоат кӯшиш доранд ки захираи худро бисёр хуб нигоҳ доранд. соҳаи чорводорӣ низ дар ноҳияи деваштич дар ҳоли рушд аст ва саҳми хоҷагидорони ин ноҳия дар таъмини бозорҳои ҷумҳурӣ бо гӯшт ва маҳсулоти гӯштӣ назаррас мебошад. дар ноҳия саршумори чорво низ бо маром боло рафта боиси пешрафти соҳаи чорводорӣ гардидааст. طبق معلومات‌های آماری در همه شکل‌های خواجه‌گیری ناحیه دیوشتیچ 78731 سر مالی کلان شاخدار، 152253 سر مالی میده، 1126 سر اسب و 96686 سر پرنده موجود است. دوام 7 ماه سال 2022 در ناحیه 1146 و از 4 تن گوشت استحصال کرده شده است که این نشان داد نسبت به همین دوره سال گذشته 30 تن زیاد میباشد. یکی از سمت‌های در تامین امنیت عضوقواری این تامین اهالی با محصولات چاره‌داری از آن جمله با محصولات گوشت، شیر، تخم و دیگر محصولات چاره‌داری به حساب می‌رود. وقت‌های آخر در ناحیه دیوشتیچ با رشد ساحه چاره‌داری توجه مخصوص ظاهر کرده می‌شود. همین فرما را بنای فرما را صاحبکار محلی از دهه خوجه ها برکه حاجی حسین‌الدین خریداری نموده برای پرورش مال کلان شاخدار بر سمت استحصال گوشت مطابق گرداند. از سال 2018 در اینجا هر سال از طرف صاحبکار تا 100 سر مال کلان شاخدار ذات‌های سیالا، سیمنتالی، نم‌های جایداری و شویدی همین خیلی ذات‌ها پرورش کرده برای استحصال گوشت پرورش کرده شده بازار استعمالی غنی گردانده می شود. بغیر از آن در دیگر بنا با چنین شرایط برای پرورش مال میده گوسفندهای برای استحصال گوشت ذات حصاری جایداری پرورش کرده می شود و البته بعد از فربه شدن این هم برای بازار استعمالی برای تامین اهالی با گوشت پیشنهاد کرده می شود و عموما نوبسته از شکل خواجه‌گداران در ناحیه کوشش کرده ایستادند که استحصال گوشت، شیر، تخم و دیگر محصولات چاره‌داری زیاد
намуда дар самти таъмини амнияти озиқаворӣ мамлакат самгузор бошад. кишоварзони ноҳияи деваштич дар соли ҷорӣ тасмим гирифтанд ки барои зимистongузаронии чорвои ҷамъиятӣ ба миқдори 44 000 тонна хушоки дурушт захира намоянд. тибқи ҳисоботҳои оморӣ аллакай хоҷагидорони ин ноҳия ба миқдори 34 848.4 тонна хушоки дурушт захира кардаанд. дар хоҷагиҳои кишоварзӣ ва деҳқонии ноҳия аз ҳисоби дарави юнучқа ва ғаллагиҳо захира намудани хушоки дурушт бо маром идома дорад. бояд қайд намуд ки дар қитъаҳои аз зарави ғаллагиҳо озод шуда бо дар назардошти манбаи оби полезӣ кишти такрории зироатҳо гузаронида шудааст. агар дурнамои кишти такрорӣ дар ноҳияи деваштич 350 гектар буд, пас кишоварзон ин нақшаро бештар иҷро намуда дар майдони 520 гектар кишти такрории зироатҳоро ба роҳ монданд. аз ҷумла дар майдони 56.5 гектар полезиҳо, 76.3 гектар сабзавот, 0.1 гектар лубёгӣ, 32.4 гектар картошка ва 355 гектар зироати хӯроки чорво гузаронида шудааст. дар маҷмӯъ кишоварзони ноҳияи деваштич дар ҳама самтҳо кӯшиш доранд ки фаъолияти пурсамар дошта бошанд, зеро аз самараи заҳматҳои онҳо фаровонии бозорҳои ҷумҳурӣ вобастагӣ дорад. кишоварзони ноҳия барои зиёд намудани ҳаҷми умумии истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ бо истифода аз тухмиҳои хушсифати зироатҳои кишоварзӣ, самаранок истифода бурдани заминҳои корам, манбаи оби полезӣ ва дигар омилҳо кӯшиш ба харҷ медиҳанд ва бо мақсади саҳми арзанда гузоштан дар таъмини амнияти озуқавории кишвар пайгирона меҳнати софдилона мекунанд. дар хоҷагиҳои ҷамъиятию деҳқонии ноҳия заминҳои кишоварзӣ, манбаъҳои оби полезӣ, тухмии зироатҳои кишоварзӣ, воситаҳои техникӣ, нуриҳои органикиву минералӣ ва дигар омилҳо самаранок мавриди истифода қарор мегиранд ки ин баҳри баланд бардоштани ҳосилнокии зироатҳои кишоварзӣ ва дар ин замина афзун намудани ҳаҷми маҳсулоти кишоварзӣ ва таъмини бозорҳои истеъмолӣ бо маҳсулоти тару тоза мусоидат хоҳад намуд.